Ассалому алейкум бардор азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Телефоне ки чихел десен Samsung A55. Чихел свети чоткаш хати ҳам хаста кабути тёмный. Ва и ҳам свет сиёи A55 ҳам хе свет хати буромадаги дар мисол фурӯш дахл шалакай. Акам бошад омадан рӯзи саиди ҷумъада масад омадан ҳам телефон хайдо кадан. 856 агаша и телефон ду намуда перифика хати астай 856 828 ягъни телефони акам уни яй стеклоша задем чихоршан мондем дар телефон худаш ва поли насурай гада гарантин талонш хайд насон додемаш ва чихор стекло имрӯзу саиди ҷумъада падаркай бардор моша бо блокпитани оригинал гирифта диye на блокпитани оригинал дар магазини мо барои клиентое ки магазини мо телефон харидорӣ мекунанд блокпитани 2000 рубла 1000 рубла дода мешавад. ин якам омадан гирифтан блокпитаниашам ва хел бошад ҳамин телефон бо 828 ҳам ҳаст ва 828 нархаш 33990 рубла 856 бошад нархаш дар магазин 35990 рубла. якам бошад ки сокито кайса не панязора дигаш нондеса зездаш метим хел худо хад баъзи мебинем ки акамонда чи падарка мебурад ҳар як клиенте ки магазини мо телефон харидор мекунад новобаста аз он кадом модели телефон мисол Samsung мегирад Redmi мегирад чида мегирад ин моделҳои телефонҳо любой чаки гирифт албатта падарка дода мешавад. ози боша худо хоҳад падаркаи тағара бинем марама тағара я падарка бегирду чи падаркаи худат мебурад ина акая падарка гирифтан якамон ай шаҳри Регар будиян ай шаҳри Регар омадагиян падаркашам ҳозир мебинем ина. ассалому алейкум марама брат мошинкаи универсальный якада буромад якта мошинкаи универсальный ина яхе мошинкаи универсальный буромад мошинкае ки ҳам барои риш гирифтан ҳам барои мӯи сар гирифтан чоткаи бада тағаи мошинка яка меги хита хушрӯ кадан мегард яка худо хоҳад тага гуфт ки лицея ма нишонати листоша нишон наметимш хай ай ноҳияи Регар омадаги ҳам тага хелай нарх навои телефоно чоткай тага ҳам хо пасте гап мезана ки ай гуфти гапо ина телефон нархош боша дар бари экранатон дестен чанд сом будаша барои заказ кардан рақамҳои экрамдагида муроҷиат кардантон мумкин.